дар баробари дигар шаҳраку деҳоти шаҳру ноҳияҳои мамлакат, сокинони ҷамоати деҳоти Чашмасори деҳаи Дурахшон ва Бинисумчи ноҳияи Файзобод низ Наврӯзи байналмилалиро бо тамоми расму оинҳои он бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ҷашн гирифтанд. Дар чорабинии бошукӯҳи Идона доираи васеъи сокинони деҳа иштирок намуданд. Дар намоишгоҳи бошукӯҳи Идона хони наврӯзӣ ташкил карда шуда, дар он ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзиву зардӯзӣ, ҳунарҳои дастӣ, ҳафтсину ҳафтшин ва дигар таомҳои миллӣ пешниҳод гардид, ки ҳамаи он аз фарҳангу тамаддуни волои миллати кӯҳанбунёди мо гувоҳӣ медиҳад. зимни баргузории чорабинии Идона иброз гардид, ки Наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамӣ ва таҳкиму густариши арзишҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа боиси эҳтиром ба суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. таъкид гардид, ки дастовардҳои сокинони деҳот дар тамоми самтҳо назаррас буда, аз меҳнати софдилонаи онҳо шаҳодат медиҳад. макони баргузории тантанаҳои Идона дар ҷамоати деҳоти Чашмасори, деҳаи Дурахшон ва Бинисумч маркази деҳа интихоб гардида, дар он сокинон ва меҳмонон бо рӯҳи болида ва шодию нишоди бепоён иштирок карданд. ҷашни Наврӯз, ки бо ташаббуси пайгиронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз чанд сол қабл соҳиби мақоми байналмилалӣ шуд, ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми мо ба ҳисоб меравад. ҳамзамон давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади арзгузорӣ ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, аз ҷумла ҷиҳати боло бурдани эҳтирому мартабаи Наврӯз, тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамояд. куштингирӣ яке аз навъҳои маъмули бозиҳои миллӣ дониста шуда, имрӯз мақоми байналмилалиро соҳиб гардидааст. ҳамасола дар доираи баргузории ҷашни байналмилалии Наврӯз ин мусобиқа дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо иштироки варзишгарон ва дӯстдорони ин намуди варзиш дар сатҳи баланд баргузор мешавад. мақсад аз баргузории мусобиқа ташвиқу тарғиби куштини миллӣ дар арсаи ҷаҳон, таъмини оммавияти варзиш дар мамлакат, мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат байни варзишгарони давлатҳо, ҷалби ҷавонон ба ин намуди варзиш, ҳавасмандгардонии онҳо ва муаррифии паҳлавонон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. суруду таронаҳои марғубу дилнишин ва барномаи махсуси фарҳангӣ, ки бахшида ба ҷашни Наврӯзи оламафрӯз аз ҷониби ҳунармандон омода гардида буд, ба базми наврӯзӣ шукӯҳу шаҳомати